SuperForce.com. ассалому алайкум дӯстон азизон, ҳаводорони барномаи илму дониш ва зина ба зина. ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем ва имрӯз дар барномаи мо яке аз фаъолони ҷомеа, яке аз журналистони муваффақ ва барандаи радиои Фарҳанг Бахтиёри Раҳмониён. Хушомадед бародари азиз ба барномаи зина ба зина. сипос ба шумо. хоб дӯстои азиз, мо имрӯз гуфтем ки дар асоси барнома як мушкиле ки имрӯз дар кулли башарият ҳам бигем хато намекунем, аз он ҷумла дар кулли ҷавонони мо имрӯз қарор дорад ки надоштани як барномаи фасеҳ, барномаи пешбаранда, умуман барномаи зиндагӣ. Гуфтем аз шумо амира бигем, чун яке аз фаъолони ҷомеа ҳастен ва ҷавонон қатъи бисёр фаъолият мекунед, чун дар донишгоҳи миллӣ дар самти тарбия ҳастед. дар тарбия кунед. Хуб, як мавзӯи бисёр хуба интихоб кардед, бисёр мавзӯи муҳим ҳам аст. Ман фикр мекунам ки нафаре ки соати дастиро ихтироъ кард, он ба хотири зебоӣ набуд. Он соати дастӣ, он ба он хотир буд ки ҳамон нафарое ки соати дастиро дар дастшон мекунанд, ҳамоно қадри вақта бишносанд. шинохти қадри вақт аз чӣ оғоз мегардад? ман бояд ҳар кас дорои як нақшаи фарди худ бошад. аз сар то бегу, ҳатто то вақти хоб, ҳатто шояд дар вақти хоб, ҳамон як нақшаи дошта бошад ки ҳамон нақша онро муваффақ созад. ва мутаассифона аксари ҷавоно, аксари насли наврас ҳамина нақша надорад ва ҳамин нақша надоштани онҳоро номуваффақ кардааст. онҳо дар соҳаи интихоб кардашон муваффақ намешаванд, дар илм муваффақ намешаванд, чун дар донишгоҳу дар мактабо баъзе муаллимон мутаассифона ба хонандагон чӣ гуна зиндагӣ кардан, чӣ гуна нақша мондан ёд доданашон ғайриимкон аст. ва бояд ки дар хонаҳои ҳар яки мо кӯшиш кунанд ки ёд диҳанд ки чӣ гуна нақша гузоранд, аз сар чӣ кор кунанд ва тағйир ёфтана ба ҷавонои мо, насли фарзандои мо бояд ёд бигиранд. ва мутаассифона чун нақша надоранд, тағйир кардан намехоҳанд ва шиква мекунанд ки мо мутаассифона номуваффақ ҳастем дар зиндагӣ. яъне ки бидуни нақша расидан ба ҷодаи муваффақият умуман бисёр мушкил аст. хоб, сипоси бепоён дӯстои азиз. бибинед он имрӯз ҷавонон як нафрате доранд ба соҳаи илм. пӯшида нест. имрӯз вақте мо дар бораи илм гап мезанем, мега бё гумуш ки мо масалан як масхараву мазҳакаву дигараш боша, дар ӯ чун майл доранд, ин табиист, аммо набояд дар вуҷуди мо шуд, чун мо илми кибернетика қатъи сару кор дорем ва мо медонем ки дар хуни мо, яъне кибернетика я илми механика бо илми зинда аст, яъне якҷоя кардани ду илм аст. ва ҳаминро мебинем ки дар хуни мо, яъне хуни мо дорои бисёр бақувват аст. генетика гуфта, яъне чиро мегӯянд, генора мегӯянд, ки масалан бинем ҳазорсолҳои хуни моро бинем ки мо 7 пушта, аллакай 10 пуштаи онҳо ҳастем ки мо бояд имрӯз аз Синову, аз Носири Хисраву, аз Рудакиву, аз дигар бузургони мо 10 бора бояд рушд мекардем, аммо мутаассифона ҳамин баръакс шуд, яъне плюса нашида минуса дод. ин чӣ боис аст? ва ин мушкили воқеан ҷиддӣ аст дӯстои азиз. ин мушкил чунин мушкиле аст ки мутаассифона дар оилаҳои мо умуман волидайн кӯшиш намекунанд ки умуман амиқтар ба корҳои овораи корҳои худ ҳастанд. имрӯз филмҳои беҳуда аст ки умуман дар оилаҳо пахш мешаванд, ки аз он филмҳо ягон чиз гирифтан ғайриимкон аст. ва мутаассифона муваффақият зодаи шароит нест. он муваффақият аз он сар мешавад ки мо чӣ гуна рафтор мекунем ба фарзандони худ. мутаассифона дар оилаҳои мо волидайн, ҳатто волидайн ҳастанд ягон маротиба дар роҳи манфиати илм ба фарзандони худ гап назаданд.
چون درباره منفیت علم گپ نمیزنن، نه در مکتب در مورد منفیت علم کمتر گپ است، نه در اویله، این موفق گشتن بسیار مشکل می شود. ببینید تون مثلا 10 سال پیش اگر به حیث مثال بیارم، وقتی ما در دانشگاه روسیه میخوندیم، ما الکی، یعنی که ما نسل همون زمان، ما مطمئن بودیم که مثلا 10 سال پس ما میویم و با کمربند میونه با قوت سخت بسته برای پیشرفت جامعه خودمون، برای که هر یک آدمی که از حدود وطن خودش میبره با یک خاطری میبره، یعنی به خاطر یک چیز آوردن. اما امروز زیاده از میلیون ها آدم امروز از مرز بیرونن، یعنی مردی کار هستن، من طالب علم هستن، دیگرش هستن، تاجر هستن و غیره هستن. اما در همینجا یک سوال علمی میبیاد. وقتی ما از تاریخ نظر کرده برآمدیم که یک شخص به اسم احمد دانش معارف پرور بسیار بزرگ، یعنی که وقتی که برآمد به سنت پترزبورگ دولت روسیه رفت دید، یعنی دید پیشروی را یک نفر بودن، یعنی به حیث مثال من میارم گشته آمدن گفتن که این گونه باید باشه، یعنی این گونه نه، یعنی زندگی باید موفقیت و پیشروی شیرینی داشته باشه. اما امروز ما نظر میکنیم که زیاده از 1 میلیون مردمی که نه تنها روسیه بلکه خیتا، اینا میدونم اروپا، آمریکا، تمام جهان امروز در تمام دولت‌های روی دنیا تاجیک‌ها هستند. برای چی یک نواری نمیتونه؟ و میگن به وطن است غریبی که کند یادی وطن، در وطن بوده به وطن بی وطن است. متاسفانه بعضی جوانو و بعضی نفرایی که خارج از کشور میرن اما زندگی شایسته را در اونجا میگه زندگی همین است، ما برای وطن چیکار کنیم دیگه. متاسفانه اون ایده برای خود نمیارن، ایده‌هایی که دارند، فکرایی که دارند، برعکس کوشش میکنن در همونجا مانن، بگذار مانن، این یکون بدی ندارد. ولی باید که کوشش بکنن که همون چیزای جدیدی که در همون دولت ها میبینن به طور شرقیانه و به طور ملی خود راه اندازی بکنن، یک از راهنمایی بکنن. متاسفانه میرن در اونجا صاحب پول میشن، صاحب زندگی میشن، فراموش میکنن وطن ها، یعنی وطن مهنه ترک میکنن. فراموش نباید کرد، زیرا که وطندار حقیقی همون شخصی نیست که در وطن است و زندگی میکنه خیلی وای میکنن. وطنداری اصلی همون است که حتی بیرون از وطن در برای وطنش فکر میکنه، در ساحه معارف، در ساحه تکنیک، هر چیزی که بیرون از وطن جوانای ما، دانشجوهای ما امروز تحصیل میکنن در دانشگاه بانفوذ دنیا، باید کوشش بکنن که مثلا در دانشگاه در چین فرض کنیم یک نفر تحصیل میکنن، میبینن که چی بهبودی ها است در دانشگاه، چی اونو را به موفقیت رسونید، ببیند در اساس همون فکرش قید بکند، بیاد در دانشگاه کار بکند، ارتباط بگیرد با نفرانی که با علم و با تعلیم مشغول هستند، فهموند که این مردم سامانه های امروز فعال هستند، انا همین گونه برنامه ها هستند، بیان اشتراک کنند در انا همین گونه برنامه و بگویند که این مردم انا همین خیل بکنه موفق میشه، این خیل بکنه موفق نمیشه. دولت های اروپایی را، دولت های آسیایی که بعضی دولت هاش بسیار موفق هستند در سمت تعلیم، انا همین جواناش، همین نفرایی که بیرون از وطن بودن رفتن دیدن و بهبودی ها رو در ساحه معارف تکنیک و همه چی دیدن اومدن به وطنشون، چون تشریف هم نآوردن با وسیله کتاب نوشتن، تاکید کردن که اگر در وطن ما همین خیل باشد بهتر می شود. متاسفانه تفکر جوانانی، متفکر بعضی نفرانی که در همین ساحه تعلیم و علم کشور کار میکنن همین گونه است که جوانی وطن دوستی که بیرون از وطن یکم فکرش پیشنهاد کرد، اون میگن انسانی بد است. متاسفانه همین گونه اندیشه است که کسی که بیرون از وطن میرود چند سال در وطن در دیگر جز او افراطی است میگن، او ولکه نمیتواند مغزی او سالم باشد، این گونه نیست. مثلا بسیاری اشخاصی هستند که بیرون از کشور فعالیت میکنن، اونا اهل علم هستند، اونا را قدر نکردن علمشون که در این کشور قدر نیفتن بیرون برد اونا را. اونا امروز دیدن در دانشگاه بانفوذ، دیدن در هر مقامی که کار کردن، دیدن که در اون دولتش چگونه پیشرفته است. اونا دلشون با وطن میسوزد، اکثریتش اونا پیشنهاد میکنن که
беблу шад, вале мутаассифона. бибинед дӯсти азиз, ман дар Кавказ будам, яъне дар Кавкази Русия будам. қатъи аҳли илмаш ҳамсоҳбат вақте мешидам, аз ман пурсон кардан, гуфтанд ки кадом қавм ҳастӣ? Ман гуфтам қавми тоҷик. Хестан мара хестан ҳамо аҳли илм, гарчанде ки калонсола буданд, мара ба оғӯш гирифтанд, буса кардан. Гуфтам ба чӣ хотир? Гуфтак ин падидае ки имрӯз дар шумо ҳаст, бале шояд ки муаққатӣ бошад, яъне ки бирава айбайн, аммо солҳои гузашта ҳамаи шумо будинг, яъне падарои шумо буданд ки меомаданд моро таълиму тарбия медоданд ва бешубҳа ҳамин гуна агар ки аҳли таърихдон бошанд медонанд, яъне маркази илм мегуфтанд падарои моро, чи Самарқанди моро, чи яъне Самарқанду Бухорои бостони моро, чи масалан Ҳисори моро, чи Хотони моро марказҳои илмие буданд ки ё айҷа мардум агар ки мебромаданд, муҳоҷират буда ки аз аввал буданд ва мемонанд. Чун муҳоҷират чанд намуд аст? Масалан намуде ҳаст ки мера ба хотири илм ва мера ба хотири илма расондан ва ба хотири илм овардан, яъне чанд намуд аст. Ва имрӯз ба ҳамин хотир мо дар мавзӯъ суҳбат кардем ва барнома, албатта барнома бояд бошад. Агар барномарезони муваффақи дунёро ба сомиёну ба бародароне ки моро доранд тамошо мекунанд бирасонам ки зиёда аз 60% кормандони ширкати Microsoft ва Google аллакай мардуми ҳиндуитаборанд. Ба чӣ хотир? Яъне ки ваё яке аз авлодони мо ҳастанд, ваём яке аз ҳамо авлодое ки мо буданд дар ҳамон тараф мондагиянд, ваём генетикашон бахвата дар ҷодаи илмҳои дақиқ, онҳо имрӯз фаъолият мекунанд. Ва мо бисёр вақт донишҷӯҳои хидмат ва бародароне ки ҳастанд дар гирди атрофи мо хитоб карда мерасонам ки агар ки дар ҳамон як соҳаи, яъне ки фарз кардем соҳаи риёзиёт то саъю кӯшиш кардӣ ва дурини ӯ дуромадӣ, албатта на танҳо як соҳаи риёзиёт, балки тамоми самта дар бар мегирад. Вана savol дар ҷо ин гуна аст: ба чӣ хотир имрӯз аҳли илм, яъне устодон, мударрисон, муаллимон имрӯз қадр надоранд дар ҷо, яъне ки дар ин минтақа, ва инам ба чӣ хотир? Хуб, мутаассифона дар солҳои пеш ба мо бузургонамон нақл мекарданд ки мо нисбати муаллим эҳтироми хос доштем, нисбати устод эҳтиромамон зиёд буд. ҳар куҷо медидем, ҳатто баъзе аз он қадари эҳтироми зиёде ки доштем аз тарс мегурехтем аз устодон. мутаассифона имрӯз ҷалб кардани нафароне ки дар ҳамин соҳаи илм, дар соҳаи таълим он қадар муваффақ нестанд, донишгоҳро хуб нахонданд, вақте ки ба мактабҳо ҳамчун муаллим ҷалб кардан, имрӯз дилхоҳ нафаре ки донишгоҳро хатм кардан, ӯ муаллим мешавад. ё масалан дилхоҳ нафаре ки ӯ чӣ гуна хатм кардааст, ӯ дар кадом асос муаллим мешавад, оё дар ҳамун самти интихоб муаллими химия аст ё дигар соҳа аст, оё ҳамун дар донишгоҳ муваффақ буд. ҳамун тавсифномае ки аз донишгоҳ менависанд сарсаракӣ аст. мутаассифона васфҳои зиёдатӣ аст ки масалан донишгоҳ бо баҳои аъло хатм кард, гуфта буд дар корҳои ҷамъиятӣ иштирок мекард, дар ҳоле ки ҳамин тавсифномаҳоро ба касоне менависанд онҳо коре накарданд. ана ҳамин ба қавли муаллимчаҳо дар нохунак, ана ҳамино қадри устоду устодиро паст карданд дар ҷамъият. вақте ки муаллим ба сив медарояд, ягон гапи нав ба хонада гуфта наметавонад, ба шакли муосир, ба шакли оддӣ дарса ба хонада фаҳмода наметавонад, ҳамин боис мешавад ки қадру манзалати устод паст мешавад. дигар вақте ки як устод қадри илма паст кард дар аудитория, дар синфхона, баъд ана ҳамин чиз боис мешавад ки дигар устодони бо таҷрибаро ҳам қадр накунад. дар мо устодони зиёд ҳастанд, чун номи устодиро баъзе муаллимо паст кардан, онҳо қадр намебинанд. ва то замоне ки қабули муаллимон ба донишгоҳҳо ва мактабҳо амиқу дар асоси як озмуни хоса ба қувват баргузор намешавад, қадри муаллим ҳамина паст мемонад. мутаассифона мо дар суҳбатҳое ки доштем бо шумо гуфтед ки имрӯз вақте ки ман аз маориф гап мезанам, дар байни мардум мегӯяд ки иқтисод бояд боло бошад. ҷопон барои иқтисодша боло бурдан
тамоми дороиша барои рушди маориф сарф кард. барнома мушаххас доштанд ва як гапи бисёр хуб аст ки мегӯянд ки замони муваффақ мешавӣ ки дарк бикунӣ кадом чизҳоро аз зиндагӣ дур кунӣ, кадом мушкилиҳоро дур кунӣ. мо мутаассифона имрӯз на муваффақиятмо намешиносем баъзан, на мушкилотомона. ҳамин инсони бад агар худаш як варақа нагираду ду қисм накунаду хислатҳои бад некша нанависаду дар пай ислоҳш набошад, ӯ муваффақ намешавад. давлат ҳам ҳамин гуна аст, маориф ҳам ҳамин гуна аст. бояд намояндаҳои маорифи кишвар имрӯз сари як миз нишинанд ва дар як варақи сафед байнашта хат бикашанд ва дар ду тараф дар қисмати рост муваффақиятҳошуно бинависанд, дар қисмати чап нокомиҳошуно бинависанд. мо чаро ноком шудем? чаро манзилати муаллим паст рафт? ана ҳамин саволот агар ҳамон намояндаҳои маорифи кишвар ҷавоб пайдо кунанд, он замон муваффақ мешем. он замон қадр манзилати устод бармегардад. он замон устод вақте дар воқеъ худаша устод эҳсос мекунаду мушкилоти молиявӣ надорад дар оила, меояд бо дили пур бо навовариҳо дарс мегӯяд ба фарзандони ин миллат. хуб, якҷаҳон ташаккур барои шумо дӯстои азиз. ва шунидед ҳаматон, ин суханҳо аз дилу ҷигари банда буданд ва на ба хотири нишон додан ва ба хотири он ки бояд ҳамаи мо дар ин самт ҷиддитар бошем. мегӯянд ки дар ҷомеае ки муаллим қадр манзилат надорад, ӯ ҷомеа нест. ба ҳамин хотир биёйтон агани ҳама каса рӯ биёем ба соҳаи маориф. чӣ гуфтанӣ доред? марҳамат. як ҷон сипос, ман ташаккур мегӯям шуморо даъват кардед ба барноматон ва аз ҳама он нафароне ки навори моро мебинанд мегӯям ки пайгирӣ кунед ҳамин гуна каналҳоро, пайгири ҳамин гуна каналҳо бошем. мутаассифона имрӯз дар ютуб як наворе ки вобаста ба илм мегузоранд бинандаош ниҳоят кам аст ва ҳамин аз ин хабар медиҳад ки дӯстдорони илм дар кишвар кам ҳастанд. хуб, имрӯз ягона воситаи тарғиби илм ана ҳамин гуна каналҳо аст. дар ҳамин гуна каналҳо мо ба тарзи оддӣ мардума фаҳмонем илм чӣ ширинӣ дорад, чӣ лаззатҳо дорад. тавассути ана ҳамин фаҳмондадиҳӣ мо метавонем ки муваффақ бошем. якҷон сипос ба шумо. сиҳату саломату сарбаланд бошед. renderforce.com